дандонҳои одам ба чанд қисм ҷудо мешавад, ё ки дандонҳо аз чанд қисм иборат аст. Вобаста ба сохти анатомӣ ёки гистологӣ дандонҳо ба як чанд қисм ҷудо мешавад. Агар дандонро аз рӯи анатомӣ гирем, агар дандон иборат аст ба се қисм, яъне аз рӯи анатомӣ дандон ба се қисм тақсим мешавад. қисми якум қисми ғилофак, яъне коронка мегӯяд. қисми ғилофак. дуюм қисм қисми решаи дандон. сеюм қисм бошад қисми байни реша ва ғилофак, гардани дандон, гарданаки дандон. яъне дандон аз рӯи анатомӣ ба се ана ҳамин қисмҳо тақсим мешавад. агар дандонро аз рӯи гистологӣ гирем, агар дандон ба якчанд бофтаҳои сахт ва мулоим ҷудо мешавад. ба бофтаҳои сахти дандон дохил мешавад эмали дандон, дентини дандон ва сементи дандон. ба бофтаҳои мулоим бошад дохил мешавад пулпаи дандон, яъне нерви дандон. асоси дандонро дентини дандон ташкил мекунад. дентини дандон дар қисми ғилофаки дандон бо эмаль иҳота шудагӣ аст. дентини дандон дар қисми реша бошад бо сементи дандон иҳота, яъне рӯйкаш шудагӣ аст. дар дохили дентини дандон бошад пулпа ҷой гирифтагӣ аст. пулпа яъне асабтолаҳо ва рагҳои хунгард ҷойгир мешаванд.